боби 27 ошиқ шудани Юлдузхон ба Саринхон паҳлавон. Саринхонбой ҳамон рӯз аз бузкашӣ як гӯштур ва 3 аспи зину афзол мукофот гирифт. басе ситоишаш мекарданд мардуми Хушқалъа. баъзеҳо мегуфтанд ки вақте Саринхонбой моли улоғиро медорад, тарафи аспаш танҳо чӯ ҷонвар мегӯяд. гули бодоми зирак мақсади соҳибашро мефаҳмад. галаи аспонро дукафо намуда аз давра берун мешавад. дигар Саринхонбой медонаду дави аспаш рост сӯи пайкаҷо роҳ пеш мегирад. аз болои пайкаҷо меҷаҳад ва ғолиб мебарояд. як қисми кӯбкоронӣ дигар нақл мекунанд ки гули бодоми Саринхонбой аспони дигарро мефиребад, саворони дигарро бехабар мемонад ки чӣ хел Саринхон аз давра берун шудааст. хулас ҳама ба услуби истеъдоди мухталифи Саринхонро таърифу тавсиф менамуданд. маъракаи бузкашӣ ба охир расид. мудоёне эълон доштанд ки солимҳое ки аз кӯбкорӣ боқимонда пагоҳ дар маъракаи куштингирӣ масраф хоҳанд шуд. човандозон ба тӯйхона ба ҳуҷраҳои муқарраршудаи худ баргаштанд. он замон одат чунин буд ки меҳмонон, кӯбкорон ё паҳлавонон ҳар деҳаро тӯйдор дар меҳмонхонаҳои деҳааш дар алоҳидагӣ ҷойгирӣ мемуд. ба ҳар ҳуҷра хидматгорон вобаста мешуданд. маъбуди рӯи дастархон ба ғайри таъминоти чой аз ҳисоби соҳиби тӯй пурра мегардид. хидматгорон муносиб ба нуфузи эътибори шахсиятҳои деҳаҳо хидмати меҳмононро ба ҷо меоварданд. пайдост ки Норимбой дар деҳаи Хамитуғ шахсияти хушэътибор ва сардори қабила буд. ҷонишаста ӯ ҳамдиягонаш меҳмонхонаи Сариқ бародари Қодирқулбой тӯйдор буд. мувофиқи хоҳиш ва супориши Юлдузхон Холиқул ҷойи нишасти Саринхонро муайян кард. сипас ба тӯйхона хонаи Юлдузхонашон рафт. ҳавлӣ аз хешу таборон пур буд. ҳамин ки ба гӯшаи хилват бурдаш: хуш додарам, чӣ хабарҳои тоза овардӣ? пурсидаш ба ҳаяҷони ботинӣ. рости гап хабарҳои хуб ниҳоят бисёранд, ҷавоб дод Холиқул ва илова намуд: лекин ҳамаи онро дар ин ҷо гуфта наметавонам. як чизро фаҳмидам ки шумо заршинос будаед. апа чӣ хел? дар ҳолате ки ҳатто чашмонаш медурахшид, гуфт Юлдузхон: ҳамон йигитеро ки шумо хуш кардед дар маъракаи бузкашӣ ғалабаи аз ҳама калон ба даст овард. кун ақл бикун. ба ҳаяҷон омад Юлдузхон. чуноне нерӯманду паҳлавоне будааст ки агар буз ба дасташ ояд, 10 човандоз ҳамроҳаш кашокаш кунад, ҳам бузро аз ӯ рабурда наметавонад. мукофотҳои бисёре гирифт. ҳамин ки буз ба дасташ афтод, рост ба пайкаҷо тоз мегирад. дигар ягон аст онро расонида наметавонад. ҳикоятҳои писарбачаҳо ташвишқи ногаҳон алангазадаи Юлдузхонро бештару сӯзонтар менамуд. дам ба дам ба ҳаяҷон меомад ва оташ мегирифт. ашки чашмонаш беихтиёр мерехт ва рухсорҳои чун себи хубониашро тар мекард. ҳеҷ худро ба даст гирифтан наметавонист. мегирист. додарҷон, гуфта наметавонед ки меҳмонони Хамитуғ дар кадом ҳуҷра ҷойгир шудаанд? пурсид Юлдузхон. дар ин бобат бахт кардед апаҷон, хушҳолона ҷавоб дод Холиқул. пайдост ки Норимбой падари Сарибой аз одамони бонуфуз падари шумо будааст. аз куҷо фаҳмидед? Норимбой ба тӯи як аспи ба зину афзол занаш бошад матоъи қиматбаҳо ҳадия оварданд. падаратон тӯякиҳои Хамитуғро ба сардори Норимбой дар меҳмонхонаи Сариқбои амакатон ҷой кунонидааст. наметавонӣ ки баъди 1.5 соат ҳарду вохӯрем назди меҳмонҳои амака? ман дуртар биистаму ту Саринхонро ба берун барорӣ? мо ҳарду вобихӯрем ва мулоқот намоем, хоҳиш кард Юлдузхон. агар ин корро ба ҷо орӣ, аз падарат пул гирифта медиҳамад. як сару пои домодӣ харидам, мепӯшӣ. барои шумо кори аз дастам меомадо бечун шароб ва музди миннат ба ҷо меорам, гуфт Холиқул, чунки ман шуморо аз апаҳои худам кам намедонам. барои шумо кори аз дастам меомадӣ ҳарду раҳсипор шуданд сӯи меҳмонхонаи Сариқбой, ки 300-400 қадам масофа дошт. Холиқ ба вуҷуди ҳанӯз наврасияш фаҳму фаросати қазоӣ дошт. аз дили ошиқ огаҳӣ дошт. аз ин рӯ ба Юлдузхон ба кӯи ошиқӣ афтода ба ҳар роҳ кӯмак расонидани буд. мехост зудтар Юлдузхон ошиқ ба мақсад бирасад. апаҷон,
апаҷон ин корро пагоҳ шаб кунем хуб намешавад? раҳораҳ аз юлдузхон пурсид. холиқул аз чӣ боис ба ин ақида омадӣ? холиқул барои он ки пагоҳ маъракаи гӯштингирӣ мешавад. Сари паҳлавон албатта ба майдон мебарад, вале ки мағлуб шуданаш мумкин аст. Барои чӣ? бо ҳайрат пурсид юлдузхон. аз он сабаб ки агар имрӯз сарихон шуморо бинад ҳатман ошиқатон мешавад. фаҳмонданӣ шуд. холиқул чунки дили ошиқ дар бари ӯ нест, ҳамроҳи маъшуқаш хушхаёлаш ба шумо ки шуд, ба ҳарифаш ғолиб омада наметавонад, зеро ошиқ аввалан хобу хӯрро аз даст медиҳад. аз хобу хӯр ки мон қуввату дармонаш кам мешавад, чӣ лозим номи як паҳлавонро паст задан? вале юлдузхон бо тамоми вуҷудаш ба коми ишқ фурӯ рафта буд, дар оташи ишқ дар мегирифт. аз ин рӯ ҳеҷ намехост ки мулоқот ба шаби дигар монад. шумо ҳамаи инро аз куҷо медонед? холиқул ба ҳайрат пурсид юлдузхон. худатон медонед апа ки ман дар пеши мулло мехонам ва хату савод дорам? шарҳ дод холиқул. чанд қиссаи ошиқиро хонда баромадам. дили ошиқон басо ҳассосу нозук мешаванд. аз ҳамин ҷо хулоса баровардам ки мулоқоти шумо ба муҳорибаи сарихон халал мерасонад. холиқул ман ба худи сарихон ошиқам, исрор намуд юлдузхон. ба паҳлавонияш коре надорам. шумо хоҳиши маро иҷро мекунеду халос. ва худ пушти тӯтии бузурге ки танашро чанд арғамчин печонида наметавонист, рафта мунтазир биистод. ҳарчанд далва моҳ чиллаи хурдак буд, ҳамон сол ҳаво гарм омад. бино бар ин дари меҳмонхона ки сокинони деҳаи хами туғ менишастанд нимроғ буд. ҳофизе бо дутор таронханӣ дошт. холиқул беибо рафта дари нимроғро калонтар кушод ва ба аҳли хона чизе гуфт. аз он ҷо ҷавонмарди навчае берун шуд ва ба ишора холиқул сӯи тут раҳсипор гашт. ӯ сарихон буд. сарихонака, ана ҳамин духтар ба шумо кор доранд, гуфт холиқулу худ ғайб зад. сарихон рӯ ба рӯяш олиҳаеро бидид ки чунин паривашро дар умри сараш надида буд. ба чашмонаш боварӣ намекард ки чунин духтаре ӯро суроғ омада бошад. бо вуҷуди чоандозиву паҳлавонияш як ҷавони фурӯтан ва шармгине буд. сарихон салом паҳлавон, ба садои маҳину духтарона мулоқотро оғоз намуд юлдузхон. ваалайкум ассалом ҷавоб дод сарихон ва пурсид шумо маро ҷиғ задед? бале татиқ намуд юлдузхон. густохиамро бубахшед, шуморо ташвиш додам ҷавон паҳлавон. ягон густохӣ ва ягон ташвиш нест. шумо олиҳаи меҳрубон кистед? ман духтареам ки дар ишқи шумо шайдову беқарор шудам. сарихон наздиктар рафта ба ораз аз қадду басту духтар дурусттар назар андохт ва ҳамон замон аз юлдузхон дида шайдотару гирифтортар гардид. ҳамоно ба он парвариш боз наздиктар шуда хост аз ду бозувони духтар бидорад. аммо юлдузхон аз рӯи нангу номус ва иффати духтарон ба ин рафтори сарихон монеъ шуд. ҳам ту рост истода гап задан гиред, хоҳиш намуд духтар. пас барои чӣ омадед? дарду сӯзи ишқ назди шумо овард. бо фармони дилам омадам. хостам гиреҳи дарду ғамро пешатон вобӣ кунам. ҷавоб дод духтар. ба дарди шумо чӣ давоӣ карда метавонам? аслан давои дарди дили ман як сухани неки шумост. пас сабр бикунед, олиҳаи ман, маъшуқашро тасаллут дод сарихон. ҳамин тӯи тамом ки шуд, ба деҳа меравам, қиссаи ишқамонро ба падарам мегӯям. вай ба дусе одами обрӯманди деҳа хонатон хостгорӣ меояд. ҳамин тариқ ҳарду ба мақсад мерасем. не розиш нашуд духтар. асло ин корро накунед. агар ба хостгорӣ оед, падари қайсари ман шуморо лаққай юлдузхон аз қавми марқа буд гуфта маро намедиҳад. дар он сурат корро якбора бало мезанад. падарам маро ба каси дигар, рақиби писари амакам хонадор карданист. агар кор ҳамин хел сурат бигирад, ман ба ҷойгоҳаш нарафта худро қурбонӣ мекунам. кист падари шумо? қодирқулбой тӯйдор. ман хоҳари арӯсе мешавам ки пагоҳ мебарорандаш. пас бифармоед ки чӣ кор кунам? дар ишқи шумо ончунон шаҳидоям ҷавон паҳлавон ки ҳозир тайёрам пушти зинатон ишнаму ҳамроҳатон биравам. ва суханони сарихон аҳамият надода гуфт юлдузхон. аммо намехоҳам ки ҷамъро ба мотам табдил диҳам. ман апаамро ниҳоят дӯст медорам ва ҳурмат мекунам. хайр чӣ кор кунам эй паризод? тӯи мо рӯзи ҷумъа ба охир мерасад, фаҳмондаш юлдузхон. рӯзи якшанбе дар ҳамин соат таги ҳамин тут ҳозир мешавед. ҳамроҳатон мешинаму ба роҳ мебароем. роҳ ва илоҷи дигареро намедонам.
намебинам шумо ба фикрам одами шуҷоед ку бино ба гуфти падаратон бисёр одами аризабоз ва қозию муфтибоз будааст. ба қозихонаву муфтихона сар халонад ва обрӯи ману падарамро изнад, баъд чӣ мешавад? бо ки надорад дилфурӯна ҷавоб дод духтар. ман худам назди қозию муфтӣ даромада лаҷоми кӯро ба ҷониби некӣ мекашам. ман ба ин масъулият 100% розиам. оқибат бо зубони духтар дошт сарихон. дар вақти таъйинӣ дар ҷои таъйинӣ ҳозир мешавам. домони ту эй бути ситамгар, сар медиҳаму намедиҳам сар. аз бозубони духтар дошта аз рухсораҳои анормонанди тафсонаш гарм бусҳо мегирифт сари хон. бадани духтар мисли барги бед меларзид. аз ду рухсораш оташ фаввора зада ба авҷи фалак бармехӯрд. оқибат ҳарду дилдор ва сӯзи гудоз аз ҳам ҷудо шуданд. ҳа дай дуи ҷавонмард назди дар юлдузхонро дида ҷанг кард. модараш дар куҷо будӣ? хеле вақт намебинамад. духтари ҳамсояро то он тарафтар гусолондам. баҳона пеш овард юлдузхон ва модарашро ба оғӯш кашид. чаро танат гарм асту баданат меларзад? пурсид модар. пагоҳ апамро мебаранд ку? боз баҳона пеш овард юлдузхон. танам ранҷур ва дилам ғамгин аст. охир апам дӯстдор ва мунису ғамхори ман буд. хайр бирав хидмати меҳмонро бикун, амраш дод модар. агарчи юлдузхону сарихон аз ҳам ҷудо шуданд, юлдузхон ба хонаашон ва сарихон ба меҳмонхона сариқбой даромад. ҳарду дар банди фикр якдигар буданд. сарихон дар меҳмонхона хомӯшона менишаст. на савту навои офис ба гӯшаш медаромад, на хандаву суҳбати ҳамдиҳагон. танҳо қаду баси расо орази зебои юлдузхонро медиду овози форами дилнавозашро мешунид. юлдузхон ҳам аз пеши модараш баромада назди меҳмонон куҷо? рост ба хонаи хоби худ рафт. чунки ҳамон дарду ғами ширин ошиқӣ дар дили ҳарду ҳамро хеста буд ва ҳардуро азоби ширин медод. баъди воқеаҳои мулоқоти чандлаҳзаина одам гурез шуда буданд. ҳарду дилдода мехостанд дар ин дунёи бо паҳно фақат ҳарду тани танҳо бошанд. ҳамин тавр яке дар хона, дигаре дар меҳмонхона дар фикри якдигар менишастанд ва соати вардагиро мепоистанд. андак ба худ омад юлдузхон. то ки сираш бо тамом фош нагардад, берун баромад то ба хидмати меҳмонон пардозад. ҳини роҳ рафтан пешпо мехӯрд ва лаганҳои қандро мешикаст. хидматгорони дигар гуфтандаш ки аз афташ дар ин шабу рӯзҳои пурташвиш сахт хаста шудаӣ. бинишин ва фароғат бикун. ҳолати сарихон аз маҳбубаш баъду буду беҳне. ваҷоҳаташ тағйир ёфт. андомаш сурх шуда буд. баробари ба меҳмонхона даромадан хайрият худоро ба даст гирифт ва нооромие зоҳир накард. норимбой падараш агарчи бо тамом набошад ҳам ба андозае фаҳмид ки дар ин ҷо бо фаҳму закovat одаме буд. ӯ сире рӯ кушодааст. чун пешгирияш насозад, васеътар доман мекушояд. писарам пас аз берун рафтан омадан бесаранҷом менамоӣ. тинҷист магар? бо як тарсу ҳароси падорона пурсид ӯ. тамоман хотирҷамъ бошед отаҷон. то ҳадди имкон худро ба даст гирифт. падарашро хотирҷамъ намуданӣ шуд сарихон. як рафиқам аз деҳаи қайнар дертар ба тӯй омада будааст. чун фаҳмидааст ки ман дар ин ҷоям, ҳамин писарбачаро ба суроғам фиристодааст. не писарам, гуфт Норимбой, ки одами зиндагидидаву пуртаҷриба буд. ту ё ба кӯи ишқ афтодаӣ, ё аз касе сахт таҳқиру маломат дидаӣ. чаро чунин хулоса мебароред отаҷон? ба доногии падараш қоил шуд сарихон. ман дар умрам касеро наранҷонидаам, ки дигарон маро биранҷонанд. пас барои чӣ чунин сурх шудаӣ? шояд аз хонаи гарм ба берун баромада ҳамин рангро гирифта бошам. гапи дигар наёфт сарихон. норимбой дигар ба писараш кордор нашуд, вале сарихон пай бурд, ки падараш ба суханони чандон эътимод набаст. чунки дар ваҷоҳат ва чеҳраи падараш парешонӣ ба амал омад ва он дигар барҳам нахӯрд. бори дигар ба зиракиву чеҳрашиносии падараш тан дод сарихон. аммо барҳақ ҳоли баде дошт сарихон. дунёи нав, дунёи ишқро пайдо карда буд ӯ ва танҳо дар ҳамон дунё мезист ва лаззати пуразобе мегирифт. ба қадри чунин лаззати ғамовор вале ғами ишқ ширин танҳо касоне мерасанд, ки дар зиндагӣ бори ошиқи ҳақиқӣ шудаанд. ман банда ба он касе ки завқе дорад
برگردن خود ز عشق طوقی دارد. تو لذت عشق و عاشقی کی دانی؟ این باده کسی خورد که شوقی دارد.